با آموزش فن‌های طبیعی و دقیق رو می‌آوریم و با اشتراک فعال در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت با دستاوردهای ارزشمند علمی نائل می‌گردیم. ҷавонон захираҳои бузургизаҳнӣ ва нерӯи шикастнопазири музаффариятҳои ҷомеаи Тоҷикистони соҳибистиқлоланд. агар имрӯз аз мушкилӣ наҳаросида барои ободию осудагии ватан талош варзем, дар симои ҳамдигар дӯст, бародар, ҳамватан ва ҳамтақдирро бинем. пойдевори зиндагии фардо ва давлати соҳибистиқлоламонро мустаҳкам мегузорем. ҷавонон вористони ояндаи миллат, соҳибони ватани аҷдодӣ ва такякоҳи боэътимоди давлат мебошанд. тарзи ҳаёти солим се рукни муҳим дорад: варзиши бадан, ғизои солим ва риояи гигиенаи шахсӣ. интихоби мо тарзи ҳаёти солим. технологияи навин бо суръати баланд рушд мекунад ва моро водор месозад ки аз ин вусъати бесобиқаи илм ва асри технологияи иттилоотӣ дар канор набошем. роҳ ба сӯи илм маро мемост.